соли 2024 ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон бо ифтихор эълон мекунад: маросими ҷоизасупории блогери сол баргузор мегардад. ин як рӯйдоди муҳим барои блогерон ва тамоми мухлисони блогинг аст. дар ин маросим мо беҳтарин блогеронро дар 10 самти гуногун қадрдонӣ мекунем. ҳар як блогер бо эҷодиёти худ моро илҳом бахшидааст ва акнун вақти он расидааст ки онҳо қадр шаванд. шумо метавонед дар интихоб саҳм гиред. дар комментарияҳо номи блогери дӯстдоштаи худро аз ҳар як самт нависед ва ба ӯ кӯмак кунед ки унвони блогери солро ба даст орад. акнун биёед самтҳои ин ҷоизаро шарҳ диҳем. 10 самти блогинг ва шарҳи онҳо. якум, фэшн блогери сол. муд ҳамеша қисми муҳими ҳаёти мост. ин блогерон бо услуб ва зебоии худ моро илҳом мебахшанд. онҳо маслиҳатҳои зебо, тарзи либоспӯшӣ ва навгониҳои мудро нишон медиҳанд. агар блогери дӯстдоштаи шумо дар бораи муд аст, номи ӯро дар комментарияҳо нависед. 2. Лайфстайл блогери сол. лайфстайл блогинг ин сабки зиндагӣ аст. блогероне ки таҷрибаҳои рӯзмарраи худро ба дигарон нақл мекунанд, аз сайёҳат то кору истироҳат ба ин номинатсия дохил мешаванд. агар шумо лайфстайл блогери дӯстдоштае доред ки шуморо илҳом бахшидааст, номи ӯро нависед. 3. Дизайн блогери сол. ин номинатсия барои блогероне аст ки бо эҷодиёт ва зебоии худ муҳитро тағйир медиҳанд. аз тарҳи дохилӣ то дизайни графикӣ онҳо моро бо идеяҳои нави худ ҷалб мекунанд. агар блогере ҳаст ки шумо дизайни ӯро дӯст медоред, ба ӯ овоз диҳед. 4. блогери панду насиҳат. маслиҳатҳо ва суханҳои ҳикматнок метавонанд ҳаёти моро тағйир диҳанд. ин блогерон бо панду насиҳатҳои худ ба мо роҳи дурустро нишон медиҳанд. агар шахсе шуморо бо суханҳои худ дастгирӣ кардааст, номи ӯро дар комментарияҳо нависед. 5. блогери таълимӣ. блогерони таълимӣ ба мо дониш ва малакаҳои нав меомӯзонанд. новаста аз он ки ин дар бораи забономӯзӣ, илм ё малакаҳои касбӣ бошад, онҳо муҳтавои фоиданок эҷод мекунанд. агар шумо блогери таълимиро дӯст медоред, номи ӯро нависед ва ба ӯ овоз диҳед. 6. фуд блогери сол. шумо ошпазӣ ва маззаҳои навро дӯст медоред? ин блогерон бо дорухатҳо, идеяҳои ҷолиб ва таомҳои болаззат моро шод мекунанд. агар шумо фуд блогери дӯстдошта доред ки шуморо илҳом бахшидааст, номи ӯро дар комментарияҳо нависед. 7. вайнери сол. ханда ва фароғат қисми ҷудонашавандаи зиндагӣ аст. вайнерҳо бо наворҳои кӯтоҳи ҳаҷвии худ моро механдонанд ва рӯҳияи моро мебардоранд. агар шумо вайнереро дӯст медоред ки шуморо механдонад, ба ӯ овоз диҳед. 8. актёри сол. ин номинатсия барои беҳтарин ҳунармандони мард аст ки бо нақшҳои худ моро ба ҳайрат меоранд. агар як актёри дӯстдоштаи шумо дар ин сол беҳтарин нақшаро бозида бошад, номи ӯро нависед. 9. актрисаи сол. инҷо барои беҳтарин ҳунармандони зан аст ки бо ҳунари худ моро ба ҳайрат гузоштанд. агар шумо актрисае доред ки ба шумо илҳом бахшидааст, номи ӯро нависед ва ба ӯ овоз диҳед. ҳоло вақти он расидааст ки овози худро барои блогери дӯстдоштаи худ диҳед. дар комментарияҳо номи онҳоро аз ҳар як самт нависед ва ба ғолиб шудани онҳо кӯмак кунед. маросими блогери сол 2024 ин на танҳо қадрдонии истеъдодҳо, балки таҷлили меҳнати сахт ва эҷодиёти беҳтарин блогери мост. шумо ҳам метавонед як қисми ҷашн бошед. овози шумо муҳим аст. озмун оғоз шуд. ҳозир овоз диҳед.